Паҳлавон Баҳром Суфиев, шаҳри Кӯлоб. Ина камарбанд кабуд, сиёҳ, якта кабуд. Дилхоҳ нафаре ки аст, бия бишина паҳлӯшда. Фақат аз рӯи қалб, қомату вазнам ба назар бигиред. Дига кадоме ки бошад, дига мегири Баҳром қатӣ. Бародар азиз, мегири Баҳром қатӣ. Баҳром қатӣ намегирифтагиша як тараф, бародар. Кадом мегира Баҳром қатӣ марава. Ина. Ҳа? Биши Баҳромҷон. Ака, шахсои машҳур намҷа кадомаш қади Баҳром мегира бигира, намегирифтагиша мубро. Мегири. Мегири. Мегири Баҳром қади гӯштӣ. Биши. Биши. Мегири. Аз Вахш. Паҳлавонони Вахш мегӯям, ман ба Баҳром гӯштин мегирам, номунасаб. Ҷамшед паҳлавон, Вахшон замин, Баҳром Суф. Бовар кунед, дигар ин гӯштин аст. Бурду бохт ҳамин аст. Офарин, Баҳомирам мард аст, қабул дорад. Як ҳафтоги ба хотираш. Зикрулло паҳлавон, Гӯшониён. Зикрулло. Ҷамшед ҳам зур мегирад. Бародари азиз, бародари азиз, паҳлавони майдон холӣ монд. Як лаҳзае ки водор шудем, майдон холӣ монд. Баҳром Суфиев биромад, гӯштин гирифт, зад. Баҳром Суфиев гӯштини хуб бигир, гӯштин бигир, гӯштини зеборо нишон бидеҳ барои мардум. Сайфиддин паҳлавон аз куҷо аст? Кушониён. Дилхоҳ нафаре ки мехоҳад баромад гӯштин гирад. Не, Баҳром ҷон, кор накизам инҷа. Биё, ина мардакие, мегирӣ. Биё, қоматон хушрӯай. Чӣ ном дорӣ? Алиҷон паҳлавон, шаҳри Кӯлоб. Бародар азиз, хайр, биромади майдон дар намешон нест. Дигар майдон аз Далер аст. Добро. Давай, биё. Солими мардакора эълон кун, акай. Набиҷон, устод Хоркашев, мардака солим шона буҷон. Мардака, ҳамин амира пеша нагирин, ака, ин мардак солим шав эълон кун. Як антенаи мавҷпаҳнкунак, маромад. Бигир, бикаш. Алиҷон, шаҳри Кӯлоб. Ҳар души албайн. Бо як ҷуфти дигарам биёр. Баҳромҷон, замин кор накун. Да, Баҳром Суфиев бар ҳар ҳол мо ду бор ки дидем, Баҳром Суфиев хуб дарахшид. Дӯстони азиз, Баҳром Суфиев, шаҳри Кӯлоб, ғолибиятро ба даст овард. Дилхоҳ нафаре ки мехоҳад, марамат биёр, мубориза барад. Баҳром, дур шиянам, баҳром, дур нара. Солим та бигава.